салом алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали мо English Xona. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи идиомаҳо мебошад. Идиомае ки дар забони англисӣ зиёд истифода бурда мешаванд ва мо инҷо аз ҳама маъмултаринашонро ба шумо пешниҳод мекунем ва онҳоро ба шумо шарҳ медиҳем. The top 5 idioms in English. Okay, let's get started. идиомаи аввалини мо ин a piece of cake. A piece of cake мебошад. Ин ба маънои хеле осон истифода бурда мешавад. Ба маънои дигар ду кара ду метавонем гӯем. Ин идиома дар ҷумлаҳои англисӣ, дар текстҳои англисӣ хеле зиёд истифода бурда мешавад. Барои мисол гуфта метавонем ки I never said that training him would be a piece of cake. I never said that training him would be a piece of cake. агар ба тарҷумаи нигоҳ кунем, ин хел мешавад. Ман ҳеҷ гоҳ нагуфтаам ки таълим додани ӯ осон мешавад. Дар ин ҷо ба маънои осон омадааст. идиомаи дуюми мо ин cost an arm and a leg мебошад. Cost an arm and a leg. ин ба маънои хеле нархи гарон истифода бурда мешавад. мисол шумо чизе харидорӣ кардан хостед, метавонед ҳаминро истифода кунед. агар инро дар ҷумла бинем, барои мисол the coat had cost him an arm and a leg. The coat had cost him an arm and a leg. палто барои ӯ хеле қимат буд. идиомаи сеюми мо ин break a leg. Break a leg мебошад. ин ба маънои муваффақият, пирӯзӣ истифода бурда мешавад. агар инро дар ҷумла бинем, чунин маъно медиҳад. I'm really nervous about tonight's performance. I'm really nervous about tonight's performance. You'll be fine. Break a leg. You'll be fine. Break a leg. ман нисбат ба намоиши имшаба хеле асабонӣ ҳастам. нағз хоҳӣ шуд. муваффақият. идиомаи чорumi мо ин couch potato. Couch potato. ин ба маънои шахси танбале ки вақти зиёди худро ба тамошои телевизион мегузаронад. I'm lazy. Lazy person, you can say. агар инро дар ҷумла бинем, чунин маъно медиҳад. Stop being a couch potato. Stop being a couch potato. Turn off the TV and go out. танбалиятро партов. телевизионро хомӯш карда ба берун баро. идиомаи панҷуми мо ин mum's the word. Mum's the word. ин ба маънои сиро нигоҳ доштан меояд. мисол касе ба шумо чизе мегӯяд ва шумо мехоҳед ки инро пинҳон кунед, шумо метавонед ки ҳамин ибораро, ҳамин идиомаро истифода баред. барои мисол дар ҷумла истифода мекунем. бинед. I think I failed the exam, but mum the word until I know for sure. ба фикрам аз имтиҳон нагузаштам, аммо то дақиқтар муайян шуданаш ба ҳеҷ кас нагӯй. сиро нигоҳ дор. бинед, дар ин ҷо ба ҳеҷ кас нагӯй, яъне сиро нигоҳ дор ба ҳамин маъно омадааст. дӯстони азиз, барои боз ҳам тамошо кардани видеоҳои нави мо аз канали мо ҳамеша пайгирӣ намоед. Keep watching and take care of yourself. Goodbye.